ҷумҳурии Корея ё Кореяи Ҷанубӣ яке аз кишварҳои пуршукӯҳи Осиё мебошад, ки бо пешрафти технологияи худ, фарҳанги ғании анъанавӣ ва ҷойҳои зебои сайёҳӣ маъруф аст. ин кишвар бо шаҳрҳои футуристии худ таърихи бой ва фарҳанги беназир ҳамасола миллионҳо сайёҳро ҷалб мекунад. Кореяи Ҷанубӣ соли 1948 ҳамчун як давлати мустақил таъсис ёфт. Пойтахти он шаҳри Сеул буда, бо қариб 10 миллион аҳолӣ яке аз шаҳрҳои пурнуфузи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Кореяи Ҷанубӣ аз ҷиҳати амният ва сатҳи зиндагӣ дар қатори пешсафтарин кишварҳои ҷаҳон қарор дорад. ҳар сол беш аз 17 миллион сайёҳ ба ин кишвар меоянд, ки даромади солона аз ин ҳисоб ба маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар беш аз 20 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад, ки саноати сайёҳӣ онро ба яке аз соҳаҳои муҳими иқтисодӣ табдил додааст. Сеул, пойтахти Кореяи Ҷанубӣ, маркази фарҳангӣ ва тиҷоратии кишвар мебошад. Ин шаҳр бо сохтмонҳои муосир, боғҳои зебо ва осорхонаҳои таърихӣ машҳур аст. дар Сеул шумо метавонед манораҳои баланди муосирро дар якҷоягӣ бо қасрҳои қадимӣ ба мисли қасри Кёнбокун тамошо кунед. ҳамчунин дар шаҳри Сеул ҷойгир будани манораи Инсеул, ки рамзи ин шаҳр ба ҳисоб меравад, онро боз ҳам ҷолибтар мегардонад. манораи Инсеул, ки ҳамчун манораи Намсан низ маъруф аст, яке аз ҷойҳои тамошобоби машҳури пойтахти Кореяи Ҷанубӣ мебошад. ин манора на танҳо як нуқтаи олии тамошои шаҳр аст, балки таҷрибаи фарҳангӣ ва фароғатии гуногунро низ пешкаш мекунад. манора соли 1971 ҳамчун манораи телерадиошунавонӣ сохта шуд, аммо бо гузашти вақт ба яке аз муҳимтарин марказҳои сайёҳии Сеул табдил ёфт. баландии он 236 метр буда, дар болои кӯҳи Намсан ҷойгир аст, ки худаш 262 метр баландӣ дорад. ин манзараи аҷиб ба меҳмонон имкон медиҳад, ки шаҳрро аз баландии 500 метр аз сатҳи баҳр тамошо кунанд. ҳамин тавр манораи Инсеул на танҳо як нуқтаи баландтарини тамошои шаҳр аст, балки таҷрибаи фаромӯшнашаванда барои дӯстдорони манзараҳои зебои Кореяи Ҷанубӣ мебошад. ғайр аз ин, дар Сеул ҷойҳои зиёде барои боздид вуҷуд доранд. бозори Намдемун яке аз қадимтарин ва калонтарин бозорҳои Корея ба ҳисоб меравад, ки дар он сайёҳон метавонанд аз маҳсулоти маҳаллӣ, либосҳои анъанавӣ ва хӯрокҳои миллии кореягӣ баҳра баранд. боғи Ханган, ки дар канори дарёи Хан ҷойгир аст, барои истироҳат ва варзиш макони беҳтарин маҳсуб мешавад. дар фасли баҳор шукуфтани дарахтони сакураи ин боғ манзараи афсонавӣ эҷод мекунад.
шаҳри Сеул ҳамзамон бо минтақаҳои беназири сайёҳии худ машҳур аст. Маҳаллаи Инсадон барои дӯстдорони фарҳанг ва ҳунари анъанавии Корея макони беҳтарин аст. Дар ин ҷо шумо метавонед аз дуконҳои хурд армуғонҳои хос, каллиграфияи кореягӣ ва асарҳои ҳунарӣ харидорӣ кунед. минтақаи Мёндонг бошад барои дӯстдорони харид яке аз беҳтарин ҷойҳои Сеул маҳсуб мешавад. Дар ин ҷо мағозаҳои брендҳои машҳур, хӯрокҳои кӯчагӣ ва намоишҳои гуногуни фарҳангӣ ҷойгиранд. Кореяи Ҷанубӣ яке аз 4 палангҳои Осиё мебошад, ки дар як муддати кӯтоҳ тавонист иқтисоди худро рушд дода ба яке аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон табдил ёбад. Ин кишвар яке аз пешсафони саноати электронӣ, киштисозӣ ва мошинсозӣ ба ҳисоб меравад. Ширкатҳои бузурги ҷаҳонӣ ба мисли Samsung, Hyundai ва LG маҳз дар Кореяи Ҷанубӣ таъсис ёфтанд. Истифодаи технологияҳои инноватсионӣ дар Кореяи Ҷанубӣ яке аз омилҳои пешрафтаи ин кишвар аст. дар ин ҷо интернети баландсуръат дар ҳама ҷо дастрас буда, шаҳрҳои интеллектуалӣ бо истифодаи технологияҳои 5G фаъолият мекунанд. бонкдорӣ ва хадамоти давлатӣ низ пурра рақамӣ шуданд, ки ин кори ҳаррӯзаи шаҳрвандонро хеле осон менамояд. табиати зебо ва ҷазираҳои афсонавӣ. Кореяи Ҷанубӣ на танҳо бо шаҳрҳои бузурги худ, балки бо табиати нотакрор низ маъруф аст. ҷазираи Чеджу, ки бо шашраҳои зебо, соҳилҳои регии сафед ва кӯҳҳои сабз фаро гирифта шудааст, яке аз ҷойҳои машҳури сайёҳии кишвар ба шумор меравад. ин ҷазира ҳамасола ҳазорҳо сайёҳро бо манзараҳои нотакрор ва осоишгоҳҳои худ ҷалб мекунад. кӯҳҳои Сораксан низ яке аз маконҳои машҳури сайёҳӣ буда, барои дӯстдорони табиат ва кӯҳнавардӣ беҳтарин интихоб аст. боғи миллӣ ва манзараҳои зебои ин минтақа ҳар сол ҳазорон сайёҳро мафтуни худ мекунанд. дар фасли тирамоҳ баргҳои дарахтони кӯҳистонии ин макон бо рангҳои гуногун манзараҳои нотакрорро эҷод менамояд. маданияти бой ва санъати муосир. Кореяи Ҷанубӣ маркази фарҳанги муосир мебошад. Мусиқии карор, филмҳои кореягӣ ва санъати гастрономии ин кишвар дар тамоми ҷаҳон шӯҳрат пайдо карданд. таомҳои машҳури кореягӣ ба мисли кимчи, пулкоги ва рамён бо маззаҳои худ сайёҳонро мафтун месозанд. дар Сеул ва дигар шаҳрҳои бузург марказҳои фарҳангӣ, фестивалҳои мусиқӣ ва театрҳои анъанавӣ мавҷуданд. остурхонаи миллии Корея таърихи бои ин кишварро ба меҳмонон муаррифӣ менамояд, дар ҳоле ки маркази санъати муосир Dongdaemun Dancing Plaza тарроҳии пешрафта ва фарҳанги муосирро ба намоиш мегузорад. нақлиёт ва инфрасохтори муосир. Кореяи Ҷанубӣ дорои яке аз беҳтарин шабакаҳои нақлиётии ҷаҳон мебошад. метрои Сеул яке аз муассиртарин ва покизатарин шабакаҳои нақлиётии шаҳрӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ҳамчунин қатораҳои босуръат, ки зиёда аз 300 км/соат ҳаракат мекунанд, имкони сафар ба гӯшаҳои гуногуни кишварро осон ва бароҳат мегардонанд. фурудгоҳи байналмилалии Инчон яке аз беҳтарин фурудгоҳҳои ҷаҳон маҳсуб мешавад, ки бо хизматрасониҳои аълосифат ва технологияҳои муосир сайёҳонро пешвоз мегирад. сайёҳоне ки ба Кореяи Ҷанубӣ сафар мекунанд, метавонанд тавассути ин фурудгоҳ ба ҷойҳои гуногуни ҷаҳон сафар кунанд.
ҳамин тавр Кореяи ҷанубӣ як кишвари афсонавӣ бо имкониятҳои бепоён барои сайёҳон аст. Новбаста аз он ки шумо дӯстдори таърих, технология ё табиат ҳастед, ин кишвар барои ҳар кас чизе пешниҳод мекунад. сайёҳат ба Кореяи ҷанубӣ на танҳо имкони тамошои ҷойҳои нотакрорро фароҳам меорад, балки имконияти ошноӣ бо фарҳанги ғанӣ ва зиндагии муосири осиёиро низ медиҳад. агар ба шумо ин феҳристи ҷолибтарин минтақаҳои тамошобоби ҷумҳурии Корея писанд омада бошад ва маълумоте гирифтед, хеле шудем. бо умеди сайёҳат боз ба дигар кишварҳои дунё ва ҷустуҷӯи маълумотҳои наву ҷолиб то барномаҳои ояндаи сайёҳати ҷаҳон.